Як қисса пешниҳоди шумо мекунем. Надеюсь, шумо да писанд мебиёяд. Марҳабо. Қисса дар бораи ҳайвонот. Як 7-8 гӯшти гурги галод. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёвем, ки ссылка ш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистрация кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Салом алейкум, ҳамватанони шери нари Ёвон. Як қисса пешниҳоди шумо мекунем. Надеюсь, шумо да писанд мебиёяд. Марҳабо. Қисса дар бораи ҳайвонот. Як 7-8 гӯшти гурги голодный як саг сурмакунан, сурмакунан меқапанд. Рӯзи зимистон гуфтян, давай мехӯрем сага. Саг чӣ гуфтай? Мара нахӯрен, мара нахӯрен. Ма метавонам, шумо медонам иҷода куҷода дамардоран, ма метавонам шумо рӯи дамардор нишон тум. Ай куҷо гӯспанд зиздан дар кор. Ҳами приём оро ма ҳамаш ёд метам тона. Ҳар гурго байни худшон маслиҳат мекунанд, дабро метиҳанд. Як 2 сол ҳамин хел ҳамдигарӣ қити корубор меран, гӯспанд медизанд, меоранд, зиндагишон сад. 2 сол пас саг мемура. Саг мемура, мегиранд саги гуру чӯб мекунанд. Баъд бояд памятник бизананд болои сариши гур. Гуфтан, ида чӣ менависем? Ида чӣ бинависем? Ай дӯстон. Не, ай дӯстон намеша. Ай душмано бинависем. Чӣ хеле 2 сол қити мо зиндагӣ кардай, мо душманӣ накардем ида. Чӣ хеле ай душмано бинависем? Як ташхиста гуфта, биродар, ту мести ки бисёр кида. Бинавис ай номи ҳамхизмато. Дар ҷангал аки Шермаҳмад закон мерора, ки тамоми ҳайвону ҷондоре ки гир мегарда, ҳамаро ҷамъ кунед, майлис. Сол ба охир реза, соли навду майлис мекунед. Ҳама мебиёй, мебиёй, зал пур меша, хона пур меша. Чилпор нест. Хеле по бисёр дор, чилпор нест. Лаҳзаҳо мегузара, як саат мегузара, 2 саат мегузара, нест. Яке дар ғж меша, ост-ости шикамолак медурад. Хаба чӣ хеле ҳама куҷое ки дер киди, уҷа гапшинав меш, ки иш мехеза, ҳос як гап, иш мехеза, иш гап. Меге, биродаро, як минут бестем. Мо модари ҳама одамеро бугам, ки дар пушти дар навишта, ки почаҳотонро бишакем, баъд бидурад. И 40 пор то чӣ кидум, ки 3 саат гузашт.